Net Solutions Internet яке аз ҷавонтарин провайдери рақамии Тоҷикистон буда намудҳои гуногуни хизматрасониҳои интернетиро ба мизоҷон пешниҳод месозад. Биёед аз худи намояндагони ширкат мепурсем ки Net маҳз кадом намуди хизматрасониҳоро пешниҳод мекунад. Салому алайкум, номам Хуршед, ман роҳбари фурӯши Net Solution. Ширкати мо интернет провайдери миллӣ мебошад. Мо хизматрасониҳо дорем бо корхонаҳо, ҳамчун тиҷоратӣ, корхонаҳои давлатӣ, корхонаҳои шахсӣ. Дуюм услугамон хизматрасонӣ барои хонаҳои B2C аст. Сеюм вай ҳукумати электронӣ, мана Bittrex дорем, директорум барои танзим намудани корҳои корхона ёки продажа ёки фурӯш мебошад барои ҳавай. Сеюм хизматрасонӣ, ин хизматрасонӣ вай антивирус низашта Kaspersky Asset. Чорум SKS барои таъмин намудани таҷҳизотҳо дар корхонаҳои давлатӣ ва видеонаблюдени камера. Хизматрасонии мо бисёр аст, мо метавонем ки давом дем, но ба ғайр аз ин хизматрасониҳои вай VPS, хостинг, доменам мекунем. Бартарии мо ёки чӣ хел гӯям фарқияти мо дигар аз интернет провайдерҳо дар ҳамин аст ки мо на танҳо интернет, балки интернет провайдер, сервис провайдер, интернет сервис провайдер, яъне ки таъмин мекунем. Мо на танҳо миҷозат пайваст мекунем ва дар оянда таъминоти мушкилотҳое ки дар муштарини мо ҳаст таъмин менамоем. Ба муштариён гуфтанием ки метавонанд ки ҳангоми интихоби интернет ба Net муроҷиат намоянд.